ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар ҳактаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қорғонтепа, якомнатак квартира дар 4 ошона қарор дорад. 40 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 225,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздикии бозори Корвон. 3 комнатак квартира дар 4 ошона қарор дорад. 56 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 360,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон. якомнатак квартира дар 2 ошона қарор дорад. 38 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 3 комнатак квартира дар 1 ошона қарор дорад. 63 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. подвал дорад. хона дар наздикии мактаб, садик, бозорча дар наздикиш аст. нархаш 400,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. хонаро нав сохтагиан сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 288,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона.
агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12-ум микрорайон, якомнатаак квартира дар якум ошона қарор дорад. 45 квадрат метр навастройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. балкон дорад, топли пол. хона дар наздикии мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, 6 сотиқ заминай 2 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 125 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хонаём, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамаҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилита кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирӣ шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд баровардан мегирем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. айкуҷо хона бошад, айкуҷо мошин, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамаҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо ҳатман моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилита кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон, видеоро падилита мекунен. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.